ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар жил массив қарор дорем. аз ин тараф сеюм база ва роҳ ба сӯи гардиши фурудгоҳ. дар инҷо бошад Соро Ойл ва Каратегинский ва аз ин тараф роҳ ба сӯи 7 километр. хонаи фурӯши имрӯз замон дар манамин минтақа ҷойгир аст. кӯчаи Вусе, якум гузаргоҳ. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем, дар ин минтақа мактаб аст ва ба ман ҳамин кӯча медароем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва дар инҷо бошад Раи Мошингард. ҳавлии фурӯши имрӯзамо ман ҳамин ҳавлӣ мебошад, гараж дорад ва ин бошад дари асосӣ. ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзамон иборат аз 2.5 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. тақхонаи 13x5 дорад, барқ 3 фаза, об доимӣ. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона, танурхона, ошхона ва ҳаммом. дар инҷо бошад дари тақхона ва гараж ва дар боло боз 3 ҳуҷраи дигар аст ва дар инҷо веранд ва охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки мактаби 36, боғчаи кӯдакона, масҷид, мағозаҳо, райкалон дар наздикии ҳавлӣ мебошанд. дӯстони азиз, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш аст. дар инҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳама ҳуҷраҳо дӯстони азиз ва тамоми ҳавлӣ бо таъмир мебошад. хонае мехаред, медурену зиндагӣ мекунед. ин меҳмонхона мебошад. дар инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб. сеюм ҳуҷрае бошад, омада аз пешӣ мебинед. дар инҷо веранд. ва ин бошад охирон, яъне панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ дар умум иборат аз 2.5 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. дӯстони азиз, сабти хонаҳо ба анҷом расид. акнун мегузарем ба тақхона. тақхона мебошад дӯстони азиз, ҳам тақхона ҳаст, ҳам гараж. 13x5 мебошад. масоҳаташ бениҳоят калон. ҳамаш маналит дӯстони азиз, битон рехтагӣ бениҳоят босифат аст. дар инҷо ҳаммом. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтем, барқ 3 фаза мебошад ва об доимӣ. дар назди дари ошхона боз дари танурхонаву ҳоҷатхона аст. дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ бошад 960 000 сомонӣ, 90 000 доллар. боз савдо мешавад ва алишам мешавад бо хонаҳои майда. метавонед вариантатонро пешниҳод кунед. дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ боз такрор мекунем, савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо дорад. марҳамат дӯстони азиз, табиати форам дорад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.